салом алейкум дӯстони азиз ва шахсоне ки моро тамошо карда истодаанд. Шумо дар канали Фирӯз FM қарор доред ва имрӯз ман мехоҳам барои шумо як қиссаи бениҳоят аҷиберо нақл кунам ва фаҳмонам ки дар зиндагӣ худованд барои мо бениҳоят мисолҳои зиёду мисолҳои гуногунеро мебиёрад ки мо ба худамон бинем ва ҳама вақт роҳи худамонро дошта бошем дар зиндагӣ ва чӣ гуна мо метавонем ки дар зиндагӣ пешравӣ кунем, муваффақ шавем ва соҳиби он чизе бошем ки то ҳол набудем шавем. Имрӯз барои шумо як қиссаи бениҳоят хубро нақл мекунам ва шумо аз ана ҳамин қисса бениҳоят як дарси олие мегиред. Инак шурӯъ менамоем. Дӯстони азиз, як зане дар як корхонае ки дар он ҷо експеримент мегзаронанд ба кор медавояд ва як чизи бениҳоят аҷиберо ӯ мебинад ки ҳангоме ки ин ҳодисаро ӯ мебинаду назар мекунад, дар зиндагиаш ба куллӣ тамоман дигаргуниҳои нав ба нав рух медиҳад. Хоб, дар ин корхона чӣ ки гуфтам експеримент мегзаронанд, чӣ хел експеримент мегзаронанд? Онҳо мегиранд ана ҳамин 10 та банка мегиранд, 10 та банка мегиранд ва дар дохили ҳар як ана ҳамин банкҳо яктои муш меандозанд. Муш меандозам. Дар ин ҷо ман 11 та банка тасвир кардам. Ҳоло мефаҳмам оянда ва барои чӣ тасвир кардам 11 та. Ва ана ҳамин мушҳоро онҳо експеримент мегзаронанд, ҳар хел доруҳоро, ҳар хел маҳсулотро ҳар хел експеримент мегзаронанд ва онҳоро месанҷанд, масалан ҳамин маҳсулотро ва ҳамин доруҳоро. Инак як чизи бениҳоят хубро шумо дар ин ҷо диққат диҳед. Ҳангоме ки ин духтар ба кор медарояд ва мебинад ки ҳамин мушҳоро ҳангоме ки ба ҳамин дохили банкҳо медозанд, дар рӯзи аввал, дар соати аввал ҳамин 10 та муше ки дар дохили ҳамин банкҳо буд, дар ҳар якаш ягонаи ҳамин ҳар як мушҳо ҳамин хел ҳаракат мекунанд ки сини болои банка бароянд ва ҷонашонро раҳоӣ диҳанд, халосӣ диҳанду бароянд. Масалан, инаш ҳаракат мекунад, инаш ҳамаи ҳамин мушҳое ки шумо дар ҳамин банкҳо дида истодаед, ҳамаш ҳаракат мекунанд ки аз ана ҳамин банкҳо бароянд, яъне барои зинда монданашон мубориза мебаранд, барои зинда монданашон кӯшишу ғайрат мекунанд давоми 1 соат. Ҳамаи ана ҳамин мушҳо. Аммо аз байн 5 соат мегузарад, аз байн 10 соат мегузарад, аз байн 1 рӯз мегузарад. ҳангоме ки аз байн 1 рӯз мегузарад, ҳамин 10 та банкае ки ҳамиҷо ба муш буд, аз ҳамин 10 та банка ҳамаи мушҳо шуда таҳ мезананд, дигар барои зинда монданашон намеҷанганд. Аммо аз байни ана ҳамин 10 банка як банкаи дар якта муше аст ки ӯ давоми ана ҳамин 1 рӯзам фақат ҳаракат карда истодааст, фақат кӯшиш мекунад, заҳмат мекашад ки ҳамин болои банка барояду аз болои банка падида равад, гурезад то ин ки ҷонаша халос кунад. Барои чӣ инҳо ҳаракат мекарданд? Барои ки дар дохили банка ҳангоме ки эксперимент мегузаронданд, инҳо мемурданд охир. Аммо пас аз 1 рӯз ҳамаи ана ҳамин мушҳое ки барои зинда монданашон меҷангиданд, ҳамашон ба замин заданд, дигар барои зинда монданашон меҳнату заҳмату кӯшиш накарданд. Аммо ана ҳамин якта муше буд ки ӯ пас аз 1 рӯз ҳам ана ҳамин ки ҳаракат мекард то ин ки барояду зинда монад ва аз дохили банка берун барояд. Рӯзи дуюм мешавад, ҳангоме ки ин зан медояд ба дохили ҳамин банкҳо назар мекунад, ҳамаи банкҳо аллакай дилмонда шуданд, мушҳо дар даруни банкҳо ҳамихел хоб хомӯш истоданд. Аммо рӯзи дуюм ана ҳамин муше ки дар дохили банка буд бечора мурдаст аз бефарагира, ҳамин хел тамоман дар худ ҳолу мадори надорад, аммо боз ҳамин хел ҳаракат карда истодааст ки аз дохили ана ҳамин банка барояд. Ҳангоме ки рӯзи дуюм ин зан ин ҳодисаро дид ва дар ҳайрат монд, ӯ ана ҳамин муше ки мехост зиндагӣ кунад, мехост барои зинда монданаш ҳаракат кард, ана ҳамин мушро аз дохили ҳамин банка раҳоӣ мекард, халос мекарду ба ҳаёти мустақим боз сараш медод ва ба ҷои ӯ боз як банкаи дигарро меовард, дар ҳоли ин мемонд. Барои чӣ? Барои он ки онҳо бояд ки барои експеримент 10 та банкаро, 10 та мушро пешниҳод мекарданд. Ва ҳама вақт ҳангоме ки ана ҳамин хел експеримент мегузаронданд, аз дохили ана ҳамин 11 та банкае ки ин зан мемонд, аз дохили ана ҳамин 11 та банка танҳо 1 та банкаш ба 1 та муш 2 рӯз 3 рӯз ҳаракат мекард ки ба берун барояд, зиндагӣ кунаду зинда монад. Аммо дигаронаш танҳо 1 бор ва 2 маротиба ҳаракат мекарданд, 1 соат 2 соат ки бароянду ҷонашонро халос кунанд. Аммо вақте ки диданд ки намешавад, онҳо дарам дилмонда мешуданд.
аз ин қисса чӣ бармебиёяд? мо аз ин қисса се дарс гирифта метавонем. Якум дарсаш ҳамин аст ки ҳеҷ гоҳ мо шумо бояд ки дар зиндагӣ кӯшиш карданро аз даст надиҳем. бинед, дар зиндагӣ танҳо шахсоне ғолиб мешаванд ки онҳо аз сидқ ва зиёд ҳаракат мекунанд. аз сидқ ва зиёд, як маротиба ду маротиба не, то охир меҷанганд, то охир барои зиндагии беҳтарин, то охир барои хушбахтии ҳақиқиро соҳиб шудан, то охир барои розигии худовандро соҳиб шудан онҳо меҷанганд ва тамоми ана ҳамин мушкилиҳо, тамоми имтиҳоноти сангине ки зиндагӣ барои онҳо медиҳад, ана ҳамонҳоро паси сар мекунанд ва ана ҳамонҳо ғолиб мегӯянд. бинед, агар ҳамин кӯшиш карданро ба омад як чизи, як мисол биёрам. Масалан, шумо мехоҳед ки соҳиби як ҷойи кор шавед, аммо агар шумо як маротиба ду маротиба ҳамон корхона равед, шуморо барои кор қабул накунанд, ҳамин хел мисли ана ҳамин банкҳо 90% одамое аст ки онҳо дигар намераванд, талош намекунанд. Аммо ҳастанд одамое ки онҳо 1 сол подряд мераванд. 1 сол подряд ана ҳамон мақсад доранд, ана ҳамон корхона мераванд ва ана ҳамон раиси корхона мегӯяд ки на самом деле ҳамин одам мақсад доштааст, мехостааст ки соҳиби ҷойи кор шавад ва дар ана ҳамин соат пешравӣ кунад ва ҳатман барои ана ҳамон шахсият чӣ медиҳад? Ҷойи кор медиҳад. Инам ба мисли ана ҳамин мо метавонем ки ташбеҳ диҳем. Яъне якум дарсе ки мо шумо бояд гирем, ҳеҷ гоҳ дар ягон ҳолате ки дар зиндагӣ бошаду набошад, кӯшиш карданро шумо напартоед. хоҳед нахоҳед, то охир агар шумо ки равед кӯшиш кардед, ҳеҷ гоҳ шумо тасаввур накунед ки натиҷа намегиред. ҳама вақт то охир ҳангоме ки шумо меравед ва кӯшиш мекунед, ҳатман натиҷа ба даст меёред. дуюм дарсе ки мо шумо бояд гирем, ин таслим нашудан аст. бинед дӯстони азиз, ҳеҷ гоҳ шахсиятеро кӯмак карда намешавад, шахсиятеро ёрдам карда намешавад то ин ки вай зиндагиша алиш кунад, то он даме ки вай одам худаш ҳамин чиза нахоҳад. яъне одам ёрдам карда, кӯшиш карда намешавад, кӯмак карда намешавад ки вай зиндагиша алиш кунад, то вақте ки вай худаш ҳамин чиза намехоҳад. барои ҳамин шахсиятҳои дар ин зиндагӣ муваффақ мешаванд, шахсиятҳои дар ин зиндагӣ пешравӣ мекунанд ки онҳо ҳеҷ гоҳ дар ягон ҳолат таслим намешаванд. бинед, шумо бояд ки дар зиндагӣ шахсияте бошед ки аз имтиҳоноти сангине ки ба сари шумо мегӯяд натарсед. чунки барои чӣ? барои он ки имтиҳонот дар зиндагӣ ба сари мову шумо мегӯянд, на ин ки мову шуморо шикаст диҳанд, на ин ки мову шуморо аз роҳ монзананд. онҳо ба сари мову шумо мегӯянд то ин ки дар оянда барои зиндагии беҳтару хубтару соҳиб шудан мову шуморо тайёр кунанд, мову шуморо бақувват кунанд, то ин ки ана ҳамон беҳтарин хушиҳои зиндагие ки оянда ба сари мо мегӯяд, ҳамонҳоро мо хуб қабул карда тонем, мо дуруст истифода бурда тонем. дӯстони азиз, хуб, ва сеюм дарсе ки мо мегирем аз ана ҳамин чизе ки ман айни ҳол барои шумо нақл кардам қисса, сеюм дарс ҳамин аст ки шумо ҳеҷ гоҳ бояд ки мисли дигарон набошед. бинед, ҳамин 9 та банкае ки шумо инҷо ба дидед, мушое ки 1 соати ҳаракат кардан, меҳнат кардан, онҳо яке дигареро дида, ҳамин ки дилмонда шуданду дигар пас аз 1 соат ҳаракат карданро давом надоданд. аммо дар байни онҳо чӣ хеле ки гуфтам, як то муше буд ки ӯ мисли дигарон набуд. ӯ ҳатто вақте надошт ки ба дигарон назар кунад ки онҳо ба чӣ кор машғуланд. аммо ҳамаи инҳо вақт доштанду ба ин назар мекарданд ки чӣ кор мекунад. агар шумо дар зиндагӣ хоҳед ки як шахсияте бошед ки соҳиби он чизе бошед ки то ҳол набудед, шумо бояд шахсияте шавед ки то имрӯз он шахсият набудед. мисли дигарон набошед. ҳама агар ба як роҳ рафтанд, шумо ба дигар роҳ равед. шумо роҳи худатонро созед. чунки ана ҳамон шахсоне ки ба як роҳ рафтесанд, онҳо натиҷае доранд ки ҳамагон дорад. аммо шумо шахсияте шавед ки ба дигар роҳ равед, роҳи худатонро созед, зиндагии худатонро созед ва дар зиндагӣ як шахсияте бошед ки муваффақ бошед, комёб бошед, саломат бошед, сарфароз бошед ва сарбаланд бошед. раҳмат барои диққататон. агар навор барои шумо писанд омада бошад, дӯстони азиз, лайкро зер мекунем, комментария менависем, фикрҳои худамонро ана ҳамин навор ва оиди ана ҳамин қиссае ки ман барои шумо нақл кардам менависем дар комментария. ҳатман фикри худатонро нависед ки чӣ фаҳмидед ва шумо кадом дарси зиндагиро аз ин қисса гирифтед ва агар навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман ба дӯстонатон равон кунед. саломат бошед. то дидор.